14 октябр дар тақвими Тоҷикистон рӯзи истироҳат нест, вале ин рӯзи таъсиси Ҷумҳурии Мухтори Тоҷикистон дар ҳайати Узбекистон аст, ки роҳро барои табдили ин мухторият ба ҷумҳурии мустақил боз кард ва акнун солҳо баъд мояи таъсиси давлати мустақили Тоҷикистон шуд. вале ин роҳи осоне набуд. ҳарчанд тоҷикон мардуми бумии ин сарзамин буданд, ташкили кишвари онҳо ба монеаҳо рӯбарӯ гашт. اینکه اصلا نام تاجیک در هیچ جا برده نمیشد تا از ماه ینور اگر شروع شده باشد تا ماه‌های تقریبا اوگوست. از آخر اوگوست اولی سپتامبر اینها به یک خلاصه دیگر رسیدن. از بعد که تحرکات پن ترکستان اینجا آشکارا شد و در عثمانی لغو شده بود و در این ترکیه جدید به سر قدرت آمد برای آتاتورک، این حرکات ها شروع شدن. بلشویک‌ها دیدن که نه، اگر ما یک جمهوری های این سه جمهوری را اگر تشکیل دهیم و یک چیزی در گوله اینها نباشد اگر نمیشود، به خاطر اینکه یک بست اینا چی نشوند، یک اتحاد ترکی نشود، یک تاجیکیت در داخل اینها در کار است. به این خاطر ایده وارد شد که ولایت بعد بهتر گفتن که جمهوری مختار در ترکیب ازبکستان. дар 9 моҳи соли 1924 давлати шӯравӣ бо роҳбарии Иосиф Сталин қарор кард ба ҷои аморати Бухоро, хонигариҳои Хуқанду Хева ва Туркистони Русия бар асоси мансубияти қавмӣ ҷумҳуриҳои миллӣ бисозад. ин тақсимот бештар аз рӯи манофеи Москав, гурӯҳҳои аз лиҳози сиёсӣ фаъоли пантуркистӣ, мухолифони пинҳони Русия ва фурсатталабони сиёсӣ сурат гирифт, ки бо ибораи машҳури як сиёсатмадори москавӣ Табартақсим номида шуд. ин буд ки раҳбарони мухторияти Тоҷикистон садои эътироз баланд карданд. аввалин раиси кумитаи инқилоби Нусратилло Махсума таъин кардан. аввалин шуда вай бо ҳамон ҳуҷҷатҳои тақсимот шинос шуд ва аввалин шуда эътирози худаша ҳамчун мактуб ба Сталин навист, ки масалан мо бо ин тақсимот розӣ нестем, ин ба зарари тоҷикон гуфта навистам. ина анакнун баъди вай бо паси ҳамдигар Абдуқодир Муҳиддинов ино хело мактубҳои зиёд навистанд. ҳатто навистанд ки масалан вақте ки азияти иқтисодӣ баъзан маблағ ба ҳисоби ҷумҳурии Ӯзбекистон гузаронда мешавад, бояд ҳаққи ҷумҳурии мухтория иҷро кунад, хело кам, яъне аҳамият намедод ба Тоҷикистон. ин ҳамаша навистаги бисёр аҷоиб маълумотҳо ҳаст. профессор Муллоҷонов бар ин аст, ки ҳамчун воҳиди этникӣ номгузорӣ кардани давлат дар боло рафтани худшиносии миллии тоҷикон ва талоши онҳо барои сарнавишти сиёсӣ нақши муассир гузоштааст. ӯ дар баробари эътирози мардуми Конибодом барои аз ҳайати Узбекистон хориҷ шудану ба Тоҷикистон пайвастан омилҳои дигареро низ сабаби расидан ба Тоҷикистони социалистӣ медонад. шахсияти мадрасахондаи муллое чун Садриддин Айниро ки то соли 23 мо тамоми осорш мебинем, осори ба муҳаббати Бухоро ва ба ҳамон чизи уқубати динӣ ҳаст, як шахсияти динӣ аст. мо мебинем ки аз як мулло ҳамин таъсиси Тоҷикистон ва номи Тоҷикистон як шахсияти миллӣ месозад ва айни аз 24 ин ба ин ҷониб нигоҳ мекунем, як шахсияти миллӣ, яъне тоҷикгаро, тоҷикпараст ва тоҷиксито мешавад ва он китоби маъруфи намуни адабиёти тоҷик менисад, ки инам ҷавоб ба он нафарое буд ки аз мавҷудияти тоҷики зери суол мегузоштанд. Нуралӣ Давлат, муҳаққиқи таърихи сиёсии тоҷикон, чанд омил аз ҷумла зарурати геополитикии Русияи болшевикиро сабаби тағйири мавқеи Москав нисбат ба тоҷикон медонад. масъалаи таъсисёбии ҳукумати ҷумҳурии шӯравии советии социалистиам дар ибтидои соли 1929 дар замони ба сари қудрат омадани ҳабибуллои калаконӣ дар Афғонистон дар Москва матраҳ мешавад. аз ҳамин сабаб савол ба вуҷуд меояд, ки чаро соли 1927 ин масъала бардошта нашуд, соли 1928, соли 1932, 30, 31 маҳз замоне ки ба сари қудрат ҳабибуллои калаконӣ дар Афғонистон омад. ба ҳар сурат ин як фарзия аст, ки ҳоло мо далелҳои мустанад дар даст надорем. ҳарчанд таъсиси давлати ҷудогонаро дар соли 1929 як дастовард медонанд, аммо аз нигоҳи муаррихон бохтҳое низ доштааст. бохтем мана аз ҳар ду шаҳри қадима, ҳатто Хуҷандам ҳамон вақта хайрият мана 29 Хуҷанда гирифтем. масалан тоҷикон аслан дар Осияи Миёна ҳамин се шаҳри қадима буд: Бухоро, Самарқанд, Хуҷанд. ҳазор агар шӯравер агар ситоиш кунем, агар нафаре ки ситоишам мекунанд, ин иштибоҳи фоҳишаш мо наметавонем аз ёд барем. дар рӯзе ки инқилоби Бухоро пирӯз шуд, Файзулло Хоҷаев эълон кард ки забони тоҷикӣ мамнӯъ аст дар идораҳои давлатӣ ва ҷарима эълон кард ва забони
узбекиро дар аморати бухоро расман забони давлатӣ эълон кард. дар як масъала аксари таърихнигорон ҳам назаранд ки бо вуҷуди таҳти фишори чандин омил сохта шудани давлати тоҷикон, шӯравӣ ба таърих, фарҳанг ва озодии мардуми тоҷик зарбаи бузург зад. аммо доштани давлати худро онҳо мояи шукр ва рӯзи таъсиси ҷумҳурии мухторро рӯзи саид мешуморанд.